дарахи ҳамин бародарои зангир дуо мекардем, морам зангир иншаллоҳ. бародаро шояд баъзеҳо меояд ки барои чӣ қадар ба зангирӣ тарғиб мекунанд. барои он ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам тарғиб карданд, барои он ки Қуръон тарғиб кардааст. ҳамин одами бадам занг гирад, одами бади бад ақалла 50% гуноҳаш кам мешавад. як хуҷаин пайдо мешавад ба вақт омданаш дар кор, якҷуним ҷо раводагар аллакай беиҷозат, ба қавли афғоно иҷозаи фомилӣ надорад. ба ҳар ҳол занак одама роҳи ростро даъват мекунад. дигар қадаматона шумурда мемонед. барои ҳамин зангирӣ хуб аст ва ҳадисҳоям аст ки касе занг гирад нисфи динаш мукаммал мешавад. дар нисфи боқӣ мондаш сони кӯшиш кунед. барои ҳамин бародаро зангирия пушбо нафартоитон гиритон, духтарои шавҳартитон, бачаҳо зангиронтитон, беваҳои шавҳартитон, мардакои безана зантитон, аллоҳ таоло барои ҳамаи инҳо ҷуфти солиҳу ҷуфти муносиб насиби рӯзӣ гардонад. саллаллоҳу алайҳи ва саллам.